раиси Донишгоҳи Кобул зимни такзиби гузориши The New York Times дар бораи маҳрумияти занон аз таҳсил гуфт: занон то фароҳам шудани шароит дар хона бимонанд. Муҳаммад Ашраф Ғайрат, раиси Донишгоҳи Кобул, гуфт ки рӯзномаи The New York Times суханони ӯро нодуруст тафсир кардааст. ва афзуд: занон то замоне ки шароит фароҳам шавад бояд дар хона бимонанд. иттилоъ додааст Sputnik Афғонистон. то замоне ки шароити исломӣ дар донишгоҳ ҳукмфармо нест, беҳтар аст ки занон дар хона бимонанд. афзуд раиси Донишгоҳи Кобул. вай инчунин дар твитҳои дигар навишт ки зан модар аст, зан хоҳар аст, зан ҳамсар аст. мо хоҳарони худро эҳтиром мекунем ва ӯҳда дорем ки тамоми ҳуқуқҳои онҳоро доираи ислом таъмин кунем, гуфт ӯ. ёдрас менамоем ки қаблан рӯзномаи The New York Times навишта буд ки раиси нави Донишгоҳи Кобул маҳдудиятҳо дар нисбати занонро боз ҳам шадидтар карда гуфтааст ки занон ба унвони устод ё донишҷӯй аз ҳаққи кору таҳсил дар ин донишгоҳ маҳрум хоҳанд буд. расонаҳои амрикоӣ иддао доранд ки толибон ҳангоми ба қудрат расидан ваъда дода буданд ки барои ҳуқуқи занон эҳтиром хоҳанд кард, аммо ахиран раҳбарони толибон як кобинаеро муаррифӣ кард ки дар он зане ҳам дида намешавад. ҳамчунин ҳукумати нав ба далели нигарониҳои амниятӣ бозгашти занонро ба кор манъ кард. 2 ҳафта пеш толибон Муҳаммад Ашраф Ғайрати 34 соларо раиси Донишгоҳи Кобул таъин кард.